Ассалому алайкум, ҳамдеҳагон! Агар барои хона орди хубу босифат ҷустуҷӯ доред, ба мо муроҷиат кунед. Дар мағоза мо навъҳои гуногуни орд мавҷуд аст: халтаҳои 50 килограмма, инчунин 10 килограмма барои нон, кулча ва дигар маҳсулоти хонагӣ. Интихоби хуб барои ҳар як оила. Ҳали ордҳо ҳамаш ордҳои якумсорт аст, дӯстон. Аз Зарзамин, Дастархон, Золотое поле. Чун аз ҳама, ба назарам, серхаридораш ҳамин Золотое поле ҳаст. Нархи ҳама ино, нархошон дастрас, 240 сомонӣ аст. Танҳо як орди сал нархаш баландтар ва сифаташ баландтар дорем, ин орди Хуҷанд аст, ки нархаш 250 сомонӣ аст. Суроғаи мо: аз канал боло, кӯчаи Атобулоев, хонаи акаи Мулонизом, рақами 2. Дар ҳамин сари кӯчаам поворот гаред. Дар ҳамон сари видео мо адреси гузоштага ҳастем. Доставкаам дорам, дохили анами қишлоқма доставка дорам. Дӯсто, бемало дар ҳамин рақаме, ки дар зери навор мегузорам, занг мезанед, худо хоҳад, барои шумо дастрас мекунам. Ва инчунин орди дуввумам дорем, дӯсто. Мана, кадомет орди дуввум суроғ мекардагӣ бошед, Байсад ва орди қазоқӣ. Албатта, ҳардушам ордҳо ордҳои Қазоқистон ҳастанд. Байсад 210 сомонӣ аст. Ин орди қазоқӣ гӯем, номаш аниқене, 213 сомон. Бо кадомета агар барои гову молотон дар кор бошад, барои шумо, албатта, барои гову молҳо низ барои шумо орду, комбикорм, дигар намуди хӯшокҳо овардагӣ ҳастем. Ва инчунин орди севум, дӯсто, барои гов, барои гӯсфанд 90 сомонӣ аст. Ва инчунин универсал дорад инҷа, ваям 90 сомонӣ аст. Инҷа комбикорм аст барои шир махсус. Кадомеш гови ширӣ дорӣ, ки мехоҳӣ шир бисёр гирӣ, тавсия барои шумо ҳамин комбикорм аз фирми Фаровон, нарха 155 сомонӣ аст, дӯсто. Ва инаш бошад тезкор, 140 сомон. Инам барои боқаҳо, яъне ки гӯшт гириша, то есть гӯштиша зиёд мекунад. Инчунин инам барои боқаҳо, ин 145 сомон. Ин барои гӯшт 155 сомон, барои шир ваям 155 сомон. Ино маҳсулотҳо маҳсулоти Қазоқистон ҳастанд, бо коркарда сифати аъло аст. Метавонед, дӯсто, ҳамин рақаме, ки дар рӯи экран гузоштага ҳастем, занг занед. Доставка дохили қишлоқ ҳаст барои ҳар яки шумо. Метавонед, мардуми Зарафшон ҳам занг, чун нархҳо нархҳои дастрас ҳастанд. Ба ҳамон хотир ба ёру дӯсто фиристеди видеора. Кадомат ордхару орди арзон мехаридагӣ бошед, марҳамат ба дукони Сайёҷон дар Сомониён, аканал боло, кӯчаи Атобулаев, рақами 2, ҳамин дар сари кӯча аст. Дӯсто, ҳар саломату сарбаланд бошед. Бигзор ҳамеша дар захираи ҳар як мардуми Тоҷикистон ҳамин гуна маҳсулотҳои гӯем аввалия сероб бошад. Ҳар лайк монед, комментарий хуб нависед. Худо нигаҳбон.